дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара барои ободонии маҳал ҷаҳду талош доранд. дар радифи бунёди иншооти муҳими иҷтимоие ки бо маблағгузорӣ аз буҷети давлатӣ сурат мегирад, мардуми созандаю ободкори деҳот аҳлонаю дастҷамъона барои ободу зебо намудани зодгоҳи хеш камари ҳиммат бастанд. аз ҷумла аҳли маҳаллаи Зарбофи деҳа ки дар он беш аз 300 хоҷагӣ дар фазои ваҳдату ҳамгироӣ зиндагӣ мекунанд, аз иқдомоти созандаи давлату ҳукумати мамлакат истиқболи гарм намуда бо ҳамраҳии дастҷамъона маҳалли зисти хешро ободу мунаввар менамоянд. ахиран бо ташаббуси сокинону дастгирии нафарони эҳсонкор боз як иқдоми нек мунфаршкунии роҳу кӯчаҳо амалӣ гардид. бо саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкор ва соҳибкорони саховатпеша зиёда аз 10 километр роҳу кӯчаҳои маҳалларо бо паҳноӣ аз 4 то 10 метр пурра мунфарш карда шуда барои рафту омад шароити хуб фароҳам оварда шуд. ҷоизи зикр аст ки дар ташкилу пешбурди корҳо дар самти азнавсозӣ ва мунфаршкунии роҳҳо дар баробари соҳибкорони саховатпеша аъзои ҳар як оилаю хонавода ба қадри имкону тавон мусоидату саҳмгузорӣ доранд. мо сокинони муҳаллаи Зарбофти ҷамоати деҳоти Навгилем шаҳри Исфара тасмим гирифтем ки ба муносибати 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтем ки муҳаллаи худро пурра асфалтпӯш намуда барои ободии муҳалла саҳми худро гузорем. ҳама якдилона муҳалларо асфалтпӯш карданд. бари асфалт аз 4 то 10 метр мебошад ки тақрибан 10 километр муҳалларо асфалтпӯш намудем. ҳамчунин боз барои ободии муҳалла чойхона, мағоза, зиёда аз 7 пули роҳгузар, ҳисобокунакҳои барқиро ҳама муҳалла якдилона ба симчоби кӯча бароварда истодаанд. дар маҷмӯъ аҳли муҳаллаи мо ният доранд ки муҳаллаи беҳтарини сол мубаддал шуда ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор пешвоз гирем. ҳамзамон бо баробари ободонии роҳҳо сокинони маҳалла аҳлонаю тариқи ҳашар аз болои ҷойи калоне ки аз байни маҳалла мегузарад 7 пули пиёдагузару мошингузар бунёд намуда кӯчаҳоро ободу зебо намуда истоданд. воқеан яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлати мо роҳандозии бунёдкориҳо, сабукӣ бахшидан ба тарзи ҳаёти мардум, фароҳам овардани шароит ва таъмини зиндагии орому осуда дар маҳаллаҳо мебошад. сокинони деҳа изҳор намуданд ки дастгириву ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати кишварро ҳамеша эҳсос менамоянд ва баҳри амалӣ кардани дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода бурда баҳри ободу зебо намудани ҳар як маҳал ва деҳаву кӯчаи худ талош меварзанд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара. ахбор.